киҳо дар таърихи футбол беҳтарин бозингар ҳастанд? ҳамагон рӯйхати худро доранд, вале агар аз нафаре ки натиҷаҳои баланд нишон додааст пурсем, ҷолиб аст. Пеп ҳам ба ҳайси бозингар ва сармураббӣ худро баръало нишон дод ва имрӯз интихоби ӯро менигарем. Собиқ бозингари Барселона баъди даргузашти Пеле оиди бозингароне ҳарф зад ки дар таърихи футбол нобиға мебошанд ва мероси калон аз худ мегузоранд. имрӯз онҳоро якҷо менигарем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. Пеп дар нахуст аз Пеле ёд кард ва афсӯс хурд ки бозиҳояшро бо чашми сар надидааст, вале натиҷаҳои Пеле ба ҳамагон аён аст. се қаҳрамонӣ дар ҷоми ҷаҳон, шумораи бештари голҳо ва аввалин суперситораи футболӣ. Гвардиола Пелеро мисли филм ва ё китоби олие хонд. тавре зебо бозӣ мекард ки ҳамагон оидаш суҳбат мекарданд. ҳамин аст таъсири калон доштан ба футбол. бо дастовардҳое ки Пеле нишон додааст, касе баҳс нахоҳад кард ки ӯ беҳтарин бозингари ҳама давру замон мебошад. номи дигаре ки аз Пеп шунидан одат шудааст, ин Лионел Месси мебошад. ба фарқ аз Пеле, Гвардиола бозиҳои Мессиро тамошо кардааст ва ҳоло ҳам мебинад. факт ҳамин аст ки дар карьераи Месси ҷои Пеп алоҳида аст. Гвардиола аз соли 2008 то соли 2012 сармураббигии Барселонаро ба ӯҳда дошт. пошиданест ки ӯ мухлиси ашадии Месси аст ва давоми солҳо бо ӯ кор карда то ин дам меҳри худро гум накардааст. барои ҳаминам ҳамеша Пеп Мессиро беҳтарини ҷаҳон мегӯяд. бо Пеп норозӣ шудан намешавад охир, чунки Лео аллакай ҳама корро кард. футбол барояш пурра шуд. 8 тӯпи тиллоӣ, 6 кафши тиллоии Аврупо, бозингари таъсирбахш дар таърихи футбол ва дигару дигар. ӯ дар ҳақиқат нобиға аст, вале Пеп оиди нобиғаи дигаре ки пеш аз Месси дар Аргентина буд ҳарф зад. гап сари Диего Марадона меравад. дар кадом рӯйхати беҳтаринҳо номи ин нобиға ҷой надорад? дар ҳеҷ кадом. маҳз бозии табиатан зебо ва идораи тӯб ӯро ба ҷаҳониён ошно сохта буд. танҳо тамошо карда аз ҳунараш ҳаловат мебаред. ӯ нафаре шуд ки ба ҷуз майдони футбол дар берун ҳам ба дигарон таъсиррасон гашт. ҳарчанд хислатҳои бад ӯро ҳамроҳӣ мекарданд, вале бозиаш дар майдон ҳамоно рушд мекард. Марадона нафаре шуд ки бо ҳолатҳои фарқкунандааш дар таърих номашро навишт. бахусус тамрини афсонавӣ дар полуфинали ҷоми УЕФА дар соли 1989 муқобили Бавария ва ҳамзамон голи аср дар якчорфинали ҷоми ҷаҳони соли 1986 муқобили Англия. нафари дигаре ки ҳатман дар рӯйхати Пеп ҷой мегирад, ин Йохан Кройф мебошад. монанди Месси ва Пеп, Кройф ҳам дар Барселона нақши калон дошт. ӯ дар Каталония ҳатто сармураббии Гвардиола буд ва сабаби муваффақияти Пеп дар Аврупо гашта буд. таъсири Кройф ва бозии дастсавии Пеп имрӯз дида мешавад. маҳз Йохан буд ки таҳаввулот дар футбол ҷорӣ кард. сарчашмаи тики-такаи Гвардиола. мо Кройфро на танҳо барои ин гуфтаҳо дар рӯйхат мебинем. ӯ чунон олӣ бозӣ мекард ки се ҷоми Аврупо ва се тӯпи тиллоӣ тасдиқи гуфтаҳо мешаванд. агар Месси дар навор бошад, бояд ҳатман он ҷо Роналду ҷой дошта бошад. шакли бозии Пеп ба Криштиану Роналду рост намеояд, вале Гвардиола Роналдуро яке аз беҳтаринҳои ҷаҳон меҳисобад. ба ҳамин хотир исми Роналду ҳам дар рӯйхати Пеп ҷой мегирад. мероси Роналду дар таърих сабт мешаванд ва ӯ муваффақтарин бозингари Лигаи Чемпионҳо мебошад. беҳтарин нишонзани таърихи футбол ва панҷкарата барандаи тӯпи тиллоӣ. дастовардҳои Роналдуро агар топагоҳам гӯям тамом намешавад, аммо бояд ҳамин нуқта дарк шавад ки Роналду дар ҳама шароит аз беҳтарин буданаш гувоҳӣ медод. хуб дӯстон, шумо ҳам метавонед рӯйхати нобиғаҳои футболро аз нуқтаи назари хеш дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр.